музокироти ҳайатҳои расмии Тоҷикистону Қирғизистон барои ҳалли масъалаҳои марзӣ ва бахусус кам кардани муноқишаҳо байни сокинони деҳаҳои назди сарҳадӣ рӯзи 14 январ дар маҳаллаи Гулистони Исфара оғоз шуд. ду тараф эътироф мекунанд, ки вазъ дар марз печида аст, аммо таъкид мекунанд, ки бояд амнияти сокинон ҳифз шавад. ҷониби Тоҷикистонро Азим Иброҳим муовини нахустин вазир роҳбарӣ дорад. ҳайати Қирғизистонро муовини сарвазири он кишвар Ҷенис Разохов рӯзи 14 январ пеш аз оғози музокирот дар Исфара гуфт, ки Тоҷикистону қирғизҳо дӯсту бародар ҳастанд, вале ҳалли масъалаи марз аввалин дар дараҷа аст. дуруст зикр кардед, ки дар муносибати ду кишвар мушкилоти ҷиддӣ вуҷуд надорад. роҳбарони ду кишвар дастур доданд, фикр мекунам, бояд имрӯз суҳбати ошкор дошта бошем ва амнияти сокинони минтақаҳои назди марзиро таъмин кунем. имрӯз бояд заминаи ҳуқуқии шаклгирии марзи миёни кишварҳоямонро фароҳам созем, афзуд ӯ. муовини нахуст вазири Қирғизистон гуфт, масъалаи марз ва муноқишаҳои сокинони назди сарҳадӣ яке аз мавзӯъҳои дарднок ва мавзӯи асосии музокирот аст. Азим Иброҳим, муовини нахуст-вазири Тоҷикистон, гуфт, дар минтақа аввал марзҳои Иттиҳодияи Шӯравӣ буд ва сипас кишварҳои мустақил ташкил шуданд, ки зарурати муайян кардани хатти марзро ба миён овардааст. сокинон дар ин солҳо бо ҳам хешу табор шуданд ва фикр намекунам сабабе бошад, ки онҳо ба якдигар дарафтанд. мардум худро бояд дар фазои амн эҳсос кунанд, зеро ҳеҷ гуноҳ надоранд. мо бояд чунин масъалаҳоро ҳал кунем, ки сокинони минтақа дигар шубҳае накунанд, ки масъала ғайриқонунӣ ҳал шудааст. мо бояд ин мушкилро дар заминаи манфиатҳои ҳарду ҷониб ва барои ҳарду тараф судовар ҳал кунем, таъкид кард ӯ. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин марзи Тоҷикистону Қирғизистон? хеле давом карда истодааст, хато накунем, солҳо давом карда истодааст ва ҳалли мушкили он чӣ аст? шумо чӣ фикр доред? ҳатман дар комментария нависед.